салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Ман мехостам имрӯз барои шумо нишон диҳам маҳсулотҳои олии ширкати Фаберлика ки консултантҳо заказ карданд. Ина омад имрӯз бениҳоят заказҳои зиёд шукри худо қабул кардем ва нишон диҳам ки дар Фаберлик чӣ гуна маҳсулотҳо ҳаст. Бинед бисёре одамон мегӯянд ки Фаберлика маҳсулотош қимматай ё ин ки маҳсулотош нодаркорай. ҳозир ман камтарак барои шумо нишон медиҳам. Бинед ки чӣ дорад. Ина сидени барои шиштан. Кадом одамое ки дар чӣ кор мекунад, корхонаҳои давлатӣ кор мекунад ё коршон бисёртар дар мошина, дар такси ё дар сари компютера, инам сидениро мегиред, мемонед, инам хел дар тори столтон мешинед. Ва худам дорам. Бениҳоят хуб аст. Ай бемориҳои геморрой пешгирӣ мекунад, намемонад ки хеле беморӣ шин. Баъд ҳам сутумуҳра ба мисол эми нигоҳ медорад, зарар намерасонад вақте ки бисёр шумо мешинед. Масалан ина бинед средства аст барои ванная комната. Инҷа освещело барои хона, барои даруни мошин метавонед хушбӯй кунед. Ин шампун абишни маҳсулоте ки ҳар рӯз мо истифода мебарем. Ина ёрам шампунан ай серияи Expert ё ай серияи Botanica, иёш ай серияи Expert шампунҳои сурхашбо. Инҷа ҳаст бо дигар намудҳо освежитело. Ина бинед маҳсулотҳои экологӣ, биогел барои очищени туалет. Инҷа ҳаст средство барои пол ва кухни, моющие средства да мақсад. Ина иёш ҳаст, ёрам ҳамин хел универсальни средства моющиянд барои кухни. Ина гел для душо якчанд намуд дӯстони азиз бинед, якчанд намуд гел для душо. Ман ҳозир дастма камтарак буридем ба корча барои ҳамқа дар дастам чӣ бастем. Ина пияднавадител барои либосҳои сафед, ултракондитсионер барои хушбӯй кардани либосҳо. Мана порошокҳо 800 грамман ҷавоби 3 килограмма метиҳанд. Бениҳоят порошокҳои олиянд. Иқакш эффекти калон метиҳад мақсад. Инҷа бо шампунҳои дигар намудош, ай Botanica шампун, балзам 2 ва ноб. Бениҳоят ман ин шампуна дӯст медорам, доим истифода мебарам. Средствое ки ҳамаи мо шумо дӯсташ медорем барои чистка плит и духовок. Мардум ҳама ҳамият дӯст медоранд, истифода мебаранд. Ина маҳсулот барои чисткаи туалет, ина барои кавров, яъне барои қолинои шумо дӯстони азиз. Ина ултракондитсионер, инаишам биокондитсионер барои либосшӯӣ. Ина ё ҳаст дӯстони азиз. Ина ёш ҳаст дӯстони азиз, жидкая мила барои дастшӯӣ, барои кухня. Ина маҳсулотҳо барои шустани посуда. Ба ина бо шампун аст аз серияи Love, духовка шӯяк, шампунҳои васмои Element. Ҳамин хел бениҳоят зиёд аст. Ина бинед бо биопорошокҳо аз серияи номи Greenly, қадди био пияднавадителош. Ина ё мачалкан барои либосшӯӣ. Ина ё маҳсулотҳо барои чианд шустани тиреза. Ина ё собун, ина ёшам собун. Ина сол аст барои вана, барои душ кардан. Ина хай бо шампунҳо, бо инҷа ба ҳар хел маҳсулотое ки истеҳсол мешавад истифода мебарем дӯстони азиз. Ина ҷо салфетка барои шустани тиреза. Ина ё палатинса барои даст, барои рӯ, барои тамоми бадан ҳаст. Ин инҷа ба тример аст барои мардо. Бо ин хели ришгиракшам ҳаст, бо ин хели наскишам ҳаст. Ин хели калготки занона. Ина бинед дӯстони азиз, мишок барои запекания овощей, салфеткаҳои гуногун. Ина бинед ҳатто дар Фаберлик дӯстони азиз чи аст? Памперс. Ина ин сумкаҳои мардона барои гирифтани косметикаи мардона. Ҳама чӣ ҳаст, ҳама чӣ ҳаст. Чизе ки шумо ба даркор ҳамаш ҳаст. Бо ин рӯз тӯҳфа омад, сковородка барои консултантоне ки нав бор заказ карда буданд. Бисёре аз консултантҳо сковородка гирифтанд. Бисёри дигараш ина хеле тӯҳфа гирифтанд аз серияи Greenly, биопорошок, биопияднавадител. Барои ҳамин шумоам дӯстони азиз, ина бинед бо Фаберлик чӣ дорад? Коктейл дорад. Ина бо кофе. Ина бо коктейл. Ина меган корча тезкунак. Чизе ки ҳар рӯз мо истифода мебарем. Метавонед ки ҳамин рақамҳое ки дар поён дидесед дар WhatsApp нависед ва шумо дар мо дискона карта мекушоем, 20% скидка мегиред тамоми ҳамин маҳсулотҳои Фаберлика. Муваффақият, баракати кор шумода.